ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 3 январи 2026 сол навори хонаҳои арзон баҳри шумо мешавад. дӯстон тамошо кунед. чизе ки равон кардан, чизе ки хоҳиш карден, чизе ки роӣ карден, ҳамаша ҳаракат кард навор кардаги мухшо тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама боз қабул хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе боша роӣ кунед. вазифаи мо навор карда пешниҳоди мардум кардан. дӯстон иншоалло ки мо сабаб мешем хонаҳои шумо саудо мешавад. дӯстон фақат дар рафти видео тамошои видео лайкҳо қатъи поддержка кунед. ҳам як дона лайк амонед, дар канал подписатся кунед. ҳам я лайк мегзорем дӯстон, ҳамин навори моро 10-15 нафара топ мебарад ютуб. ҳаракат ка хоҳиш дастгирӣ дошта бошед, лайкотон амонед, дар канал подписатся кунед. чизе доред роӣ кунед, реклама карда фурӯша мегзорем. ирӯза наворда 9 дона хона ҳастай, якта мошини арзон ҳастай, навортон мекунед. тамошо кунед бача азиз. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар ютуб тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара даромада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хайём, 3 ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин 280,000 сомонӣ. об дора, свет дора, наздикии балнисаи Калонай. дӯстони азиз, просто ҷош ободай. хуб роҳ полни асфалт кардагӣ, гирдаш паштӣ маҳкам кардагӣ, наздикии балнисаи Калон. мактаб дора, масҷид дора, магазин, аптека дора, ҳуҷҷатҳо 100% ҳастай. хона ремонт кардагиай наздикии родоми Рано, Ғафуроваҳай. ина дӯстон 280,000. кадомитонда хонаи нархи дастрас дар корай. фақат дӯстон беҳуда занг назанед. ҳамин шахсиятда дар WhatsApp ахири 65 аз думи канали Саудо ТВ занг бизанед. шумо хоҳиш карден аз Кӯлоб хонаи арзон, нархи беҳтарин хоҳиш карден, ина дӯстон баҳри шумо навор кардем, далчи хитон бо занг зад пурсоншен. 280,000 сомонӣ, 3 ҳуҷра, 6 сотиқ замин, ҳавли ҳамвор, ремонти хушрӯ кардагӣ, тамоми шароитҳои зиндагиро дорад. далши маълумот занг бизанен, масъия кунем бигиред. ана ҳамин хонаи мо дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Оқли болода қарор дорад. 6 сотиқ замин дора ва 3 дар хона дора, 1 веран дора, ҳамом дора, 2 подвал дора, 340,000 сомон нарх дора бача азиз, ки боз иншоалло муомила ҳам дора. хона ҳамин ҳолат стяжка, шкатур, подшпаклёвка кардан тайёр, тирезаҳоша, дароша хитон мегирен, далши кор мекунад. дӯстон ҳамин қаки 3 дар хона, 6 сотиқ замин, 1 веран, 2 подвал, 340 муомилаи соз дора. лайкотона гузорен, дар канал подписатся кунед. одамое ки аз Ҳисор, аз ҷои обод хонаи арзон кофти сабдан, ина дӯстон маҳрамат бигирен. иншоалло ки ака мега ки ягон муомилаи соза мекунем. занг за аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат бикунем бача азиз. хона просто хай зурай. хуб кадомин мегирӣ, хай оштор шо бача азиз. дӯстони азиз, Kia карнавал равон кардан ки просто зури бадай. нигоҳ кунед, мошин ҳоли дараҳай. кадомитон мегирӣ, ина маҳрамат занг занед.
солаш 2021, объемаш ДВД дизел, қад қомати хушрӯ, мордаш нав, ҳолати беҳтарин, мошин транзити тайёр. 9 одама ҳай бачази, 9 одама ҳай, ДВД дизел, қонуни қоидаш қати просто хай мошинча ами ҳама тарафа чотка зури баддан сон. Занг занем масякина бигиринш. 330,000 сомонӣ ба духонага дар Душанбе боша агар алиши вариант дора. Ина кадомитон дар Душанбе духонагаи фурӯшӣ дорен. Ина мошини Kia Carnival савдо мешава 330 ёки ба духонага ҳам алиш мешава. Дар WhatsApp-шон аз номи канали мо занг бизанем бача азиз. мошин ҳама тарафа беҳтарин чотка састани зури бад. ай кадомитонда дар кораи занг бизанен масякина бигирем. дӯстон мегзарем ба сеюмин сехи фурӯшӣ равонкардагӣ. сех равон кардан дӯстон, сехи фурӯшӣ ҳаста ки сехи дару тирезаҳои пластикӣ. адрес шаҳри Душанбе, бозори Балхда қарор дорад. 50,000 сомонда мефурӯшад дӯстон азиз. ина нигоҳ кунед. кадомитон мақсад хоҳиши истеҳсол чӣ мега бизнеси дар тиреза дорен, 50,000 да мефурӯшаш дар тирезаҳои пластикӣ сех. ду рақам WhatsApp мегзорам, занг занен. беҳтарина мега иншоалло ки баракат мевен бефурӯшем. нашод нарх 50 та муомила дорад, дар ҳолати хуби корияи беҳтарин ҳолат қарор дорад. ҳамаи таҷҳизотҳош ҳаст. медрои проса кор мекунӣ. 50 та дар WhatsApp-шон ахираш 007 ёки 7030 занг бизанен масякина бигиренш. ба хотири меҳнатҳо дӯстон лайкотон гузорен, дар канал подписатсия кунед. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе дар кӯчаи Садриддин Айнӣ болои бозорчаи 9 километрда қарор дорад. бинои 6 ошёна, хона дар 6 ошёна қарор дорад. духонага бо масоҳати 42 метри квадратира ташкил метиҳад. обсвет плюс отоплени дорад. 500,000 сомон нарх дорад ки боз худо хоҳад савдо ҳам мешавад. WhatsApp-шонда занг бизанед, масякина бигирен. ремонтош дараҷаи олӣ, қонуни қоидаш қатӣ, 42 квадрат, ду хонаи фасон, обсвет, отоплени ҳама тарафаш шароитҳои беҳтарин, болои бозорчаи 9 километр. далши маълумот занг бизанед, масякина бигирен бачаи азиз. баъдан дӯстон хона аз замин, мошин чизе дорен роӣ кунен, ёки рафта хидмот навориш мекунем, пешниҳоди мардум мекунем, иншоалло оид ям метонен муроҷиат бикунем. рафта навор мекунем ёки хитон суратоша видеоша роӣ кунем. дар аввали видео, дар охири видео WhatsApp мо ҳаст бачаҳоз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. анаи квартира бачаҳо просто хай зури бадай. нигоҳ кунед да, ихели ремонт, ихели нархҳо кам мешава. квартираи фурӯшӣ доми 18 этажа, хона дар 3 этаж қарор дорад. дар Душанбе рӯбарӯи донишгоҳи Славянскида қарор дорад. духонагаи 78 квадрат. нарх мега ба муомила нарх дорад. як остановка боло мега ҳаму Сомонӣ айку Исмоили Сомонӣ ҳайкал. ана ҳамоҷаҳай ду остановка мега боло бозори Меҳргон айдусон азиз. агар ки амхели кадомитон хонаҳои коробка дорен, амхели ремонт дар кортонай, просто ремонти ба дизайни зур дӯстон дар кортонай, усто дар кор боша. агар рақамаи ҳамин соҳибхонаро мегзорам, оиди ҳамиам метонем муроҷиат кунем. кадомитон хона дорен, хоҳиши ремонтин дорен, рақамои усто дар корша, дар WhatsApp ахири 6144 занг занед, ёки оиди ҳамин хона дӯстон азиз метонем муроҷиат кунем. соҳибхона рақамошам мегзорам. хобохона бо 44 савдо мешавад дӯстон. нархаш муомила қатӣ. духонагаи 78 квадрат, доми 18 этажа, хона дар 13 этаж, рӯбарӯи донишгоҳи Славянӣ. занг занен бигиренш. нарх бо муомила. иншоалло ака мега ки ягон муомилаи соз мекунем, ягон нархи соз када хонара меспорем ки сум дар кор монад. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳаста ки дар ҳамин дом қарор дорад. якхонага квартира дар 1 этаж бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 12 маҳаллаи шаҳри Хуҷанди Хидмон қарор дорад. 235,000 сомонӣ нархаш. якхонага 43 квадрат дар 12 маҳалла против масҷиди тақво дӯстон қарор дорад. хоб
12 микрорайон доми 10 этажа мега дар якм этаж қарор дорад достони азиз. 43 квадрат беҳад ҷош ҷои зур достони азиз. 235 та 43 квадрат боз муомила дорад. занг бизанед масъякна бигиредш. ҳами комментарияда дӯстон аз куҷо хона дар корай, замин дар корай, квартира дар корай, то чанд сотих, чанд квадрат дар кор, чанд метр дар корай, комментария якнен дӯстон кадоме ки дора мо дар рӯй мекунем, мо реклама када фурӯшта мегзорем азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар 5 этаж бо масоҳати 40 квадрати метр. хуб, ноҳияи рӯдакӣ дар қарор дорад азиз. кӯчаи Сомония ва фикрам ҷа Круса 168 000 сомон нарх. ин проектош бача азиз. фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира аз Котлаван центри Ленский район бача азиз. ҳами 40 квадратаи дуҳуҷрагара дӯстон азиз 168 000 мега. бо далчи хонаҳои дига ҳам ҳастай. оиди ваё ҳам метавонед муроҷиат кунед дар ватсапшон занг занед масъякна бигиред. шояд ки ба тариқи кредит ҳам бигиред дӯстон азиз. хитон бо далчи занг зад пурсон шед. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира ҳастае ки дар соколни этаж бо масоҳати 50 квадрати метр шелкомбинати шаҳри Хуҷанда қарор дорад. 50 квадрат дар соколни 160 000 ҳолати коробка. хона соколни мебошад. фикр накунед ки якм этажай, хеле не. баъди якм этаж бача чизе ки ҳасе мегем тон ки мисол беҳуда занг назаненда. ҳами духонагаи 50 квадрат дар соколни 160 хона дар ҳолати падъабои тайёр бача азиз. метавонед далчи хитон ягон неи тарафуша шикатур мекунед. баъзе ҷош шикатур кардаги, баъзе ҷош мисол падшпаклёвка, баъзе ҷош пад шикатур тайёр кардаги. далчи занг зад пурсон шед бача азиз. лайкотонро гузоред, дар канал подписатсия кунед. хонаҳотон аз заминотон квартира чизе боша рӯй кунед, реклама када худохоҳ рекламаи фасон мекунед, фурӯшта мегзорем, чунки мардум ҳама ба хотири харид кардани хонаҳои арзон Саудатиро тамошо мекунанд. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм этаж бо масоҳати 59 метри квадратӣ. дуҳуҷрага квартира дуюм этаж 59 квадрати метр. чораҳаи бозори Сафина, ноҳияи рӯдакӣ. бозори Сафина территория бача уҷада ду бозор аст дӯстон азиз. просто ҷош ҷои ободае. мақсад мо якчанд бор рафтагем барои навори хонаҳо. ҷош зурае. ҳамаи транспортҳо ҳаст. 298 059 квадрат. ремонт ҳамин ҳолат дӯстон азиз. фурӯшӣ дар чораҳаи бозори Сафина доми 10 этажа. хона дар дуюм этаж духонагаи 59 квадрат. падъабои тайёрае. се тиреза дора. дуташ айбайни дом. 2 моҳ пас мега иҷозати ремонт зиндагӣ мешава. мо кадагием дал шида. дӯстон, навор том чизе ки буд ёфтен, роӣ карден, хоҳиш карден, ҳамаша мондем. далчи барои реклама муроҷиат кунед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. раҳмат ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед баши азиз.